ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хубен? Тинҷен саломатиятон хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 20 июни соли 2024 1000 рубл 121 сомонӣ дар бонки Эсхата. Ба канали мо Саудо ТВ хуш омадин. Ирӯза навор ҳастед. Мошинои арзон бараш мо навор кардем. Бо диққат тамошо кунед. аз ҷумла Toyota ҳастай, Mercedes ҳастай, Opel Astra ҳастай 3 дона, Caravanosh ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, BMW ҳастай, Lexus ҳастай, Hyundai ҳастай, Audi ҳастай ва аз 2115 ҳастай. беҳад мошинои зури арзон навор кунем. Тамошо кунед то охир 14 дона мошина бачаҳо. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшам мегузорем. ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ навори мо дар лайк бизанед, то охир тамошо кунед. дар канали мо подписатсия кунед. Подписатсия ана ки навора сар мекунем бачаҳо. нафарое ки дар Федератсияи Россия ҳуҷҷат надорен, чи зан чи мард фарқ надора. Инами бародари мо Шаҳриёр да муроҷиат кунен ки ира тамоми блогерои машҳур реклама мекунанд. дар шумо я студентский билет мекунад ки шумо метавонед 1 сол озод бигарден. одами боваринокай ба дили пир будурен бинависин ша. ҳазор мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz ҳастае ки кузови 124 соли баромад 1986 дар шаҳри Ваҳдат краскаи сирх састяни соз бо нархи 18000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомилаи хубам дорад. бензини газ, мотораш 1.8 коробкаш механика. дар WhatsApp-шон рақамҳои 901 да занг мезанен ёки менависен. ассалому алайкум мардуми Mercedes ҳар мега срочна мошинам фурӯшиай фурӯхта мешавад. 4 баллони хуби техникӣ, ҳолати миёна, запаскаам дорад, аккумулятор нав плюс газ евро 4 нахаду бо арзона мешавад. сабаби савдо кардан сум дар кор. мақсад ҳамада сум дар кора акам хеласае ки сумум дар кора срочна мефурӯшам 18000 сум. солшам солҳои камтар куна бачаҳо 1986 дар шаҳри Ваҳдат занг задан васият кунед. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузови хечибек соли баромад 1996 дар шаҳри Душанбе. мардуме ки хечибек хостен тамошо кунед. дар шаҳри Душанбе 31000 сомон нарх. боз муомилаи хубам мекунам. касоне ки мехаранд рақамҳои 938 да занг бизанед. гази бензин, мотораш 1.6 коробка передачи механика. муомилаи хуб мекунам бачаҳо. мошин гарини тозаи мега полоборот хулас. мотор, аккумулятор ходовой хулас 100%. састаяни мошин соз. занг бизанен амир рақамҳои 938 да мега маслиҳат мекунем. дискҳои фасон, баллонои мақсад зур. краскашам тоза бад нестай. муомилаи хуб мекунам бачаҳо. 31000 бо савдо дорам. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. бачаҳо бо диққат навора тамошо кунед. Mercedes Benz кузови 124 соли баромад 1989 ана Mercedes-и фурӯшӣ. боз дар шаҳри Душанбе 32500 сомон мега боз муомилаи хуба мекунанд. дизелай. мотораш 2.5 механика. рақамҳои WhatsApp 3 муроҷиат кунед. мотораш 2.5 турбо дизел. ҳуҷҷатҳо 1 сола ҳастай. танировка то сентябра мақсад дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. масъалаи ходовои нав коробка 5-тага. харидори аниқ занг зана боз муомила мекунем мегӯям. дӯстони азиз 32500 утилизатсия дорад. маълумоти пирра оиди мошин ҳамин рақамҳои WhatsApp шонда метавонем муроҷиат кунед. баъдан бо видео шароӣ мекунам. хулас маъқул боша мегиринша. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 ҳастае ки ба хотири подписчико бениҳоят ами советскира беҳад бисёр мепурсанд. дӯстони азиз соли баромад 2003 сол дар шаҳри Душанбе нахаду инами краска нами састаяни 21500 муомила дора бо бензини холӣ
моторш 1.6 механика. рақамҳои 917 метавонед занг бизанед, маслиҳатка бигиред. дӯстон, заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартираҳо чизе боша, агар дар WhatsApp имо дар аввали навор, дар охири навор ҳастай, роӣ кинед. касоне ки роӣ мекунанд, имконият боша ҳамин телефона баракӣ гирифта навор кинед. мошинаи хонаи чизе боша, видеонавор карда, тоза карда, фасон карда, ҳамин 1 минут ка роӣ кинед. худо хоҳад рекламаи гариниш мекунед, фурӯша мегузоред. навори баъдна дар канали Сауд ТВ худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад, тамошо кинед. далши мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи самбақа хечибек. соли баромад 1996 ана ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. дар душанбе 34000 сомон нарх. бензини газ состоянии соз 1.6 механика моторш. рақамҳои 200 метавонед занг бизанед, маслиҳат кинед. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор 1.6 простои 100%. хадавои зур. кузуфш умуман нозада мега, нопусида. вообще мақсад ки тозаи бада гуфта қайд кардан соҳиби ҳамин Opel Astra солҳои 96. 34 та бо савдои гарини мешавад. бачаҳо зангават ка чахчах кинен. наворо маъқул боша, ҳатман ва ҳатман дар таги комментар нависен ки Сауд ТВ ба пеш рақами 5 плюсара бизанен. бовар кинен гарини хирсан мешем да. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки каравонои оригинал. солҳои баромади 1999. дар душанбе 45000 сомонӣ. ҳае ки мерай каравани простои 50000 мегирӣ. ина мошина ине ки каравани оригинали Astra G 45 бигирем бош мода хуб мешавад. бензини газ, моторш 1.6, коробкаш механика. дар WhatsApp рақамҳои 9800 ахириш занг занен. дастӣ. мотор дуд намекуна мега. хадавои 100%. ҳуҷҷати солона надора. дата тирезаи пеш электропакет. датаи қафо ручной. муомила дар пеши мошин. мошин дар шаҳри душанбе наха 2 бо савдои хубам дорад. краска тоза, даруни мошин тоза. хуллас дига бачакои азиз муомила киненда, фақат муомила. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Audi A4 ҳастае ки мақсад 6-7 навор буд ки ҳамин мошинҳоро мо реклама накардем, ҳамиша ёфтем баҳри шумо. солҳои баромади 2004 дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 38000 сомон нарх. краскаи сафеди, состоянии соз. мотор 1.8 автомат. газ плюс бензин дар ҳолати беҳтарин мега Audi A4 қарор дорад. техасмотораш то охири сола ҳастай. хадавои мотор балоно зурай. конкретни харидор бошӣ мега. телефон ки ҳамин рақамҳои 937 бо мо мардакем ячи исусу нархша таомете мефурӯрем. ҳозирашта 38 бо савдои хубам мешавад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае дар кузуфи караван. соли баромад 1998. ноҳияи ёвон 33000 сум нарх. бензин плюс газ. моторш 1.6, коробкаш механика. ҳолати хуби техникӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин. ҳуҷҷат нав гирифтагӣ мега. 1 сола. 4 балон нав. хадавои нав. мақсад ҳамаша таъриф куням намешавад. чизе ки арзандай таъриф мекунем. хулас ҳамин рақамода занг бизанен, ай пеш омада бинен, фикр мекунем мегам мошини маъқултон мешавад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки соли баромад 1997. ҳамғили моай. ҳаминҷа ҳастае бачаҳое ки соли 97ай. агар боша нависен ки ман 97 шеринар. дар шаҳри ваҳдат бо нархи 30000 сомонӣ савдо карда мешавад. бензини газ. моторш 1.6, коробкаш механика.
рақамои 900 занг занен. Состояние гизала мега. Юкнем бачо. Состояние гизала. Ҷамъан зурай мега. хоб занг бизанен. рақамои 900 маслиҳат мекунем боз чақчақ камтар мешавад. кузуфи хелчибек. ина бачаҳо азиз, касоне ки любителои хелчибек ҳастен, рақамода занг зада бигирен шав. инами ҳолат балонакҳои фасон, краскаи тоза бо чихелҳои нав задагӣ, состоянии чоткагӣ, мошинча просто бомба бачаҳо занг занен. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Toyota Axio ҳастае ки соли баромад 2008 сол. ин тараф мошинои таи навес мешавад чо камтар нархҳои паталогай. касоне ки яъне ки ҳамин хели мошинои қимат харидан ҳастен, ҳамин навора дараш тамошо кунен. соли баромад 2008 дар шаҳри Кулоб 88000 сомон нарх. бензини холӣ, моториш 1.5 автомат. Toyota Axio мегӯянд инро бачаҳо. мордои нав тамошо кунен. мотор, коробка 100%, балоно 4 та пачка, дискош хати, кондитсионер яхча, климат контрол, кузов ва салон шумализатсия мега. магнитофони оригинали Axio худаш. задни камера, савдои хуб дора, муомила меша. хулас занг занен, чахчах кунем бача азиз. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Lexus IC Series ҳастае ки краскаи сирх, соли баромад 2008, дар шаҳри Душанбе бо нархи 100 қариб 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини холӣ, моториш 3 коробкаш автомат. ватсапда занг бизанен бачаҳо, маслиҳат карда бигирен ша. ҳолати хуби техникӣ нахаду, состояние чотка камтар ҳамин машина расход кардан. хулас десен дар рӯи экранатон кадом ҳолата қарор дорад бачаҳо азиз. касоне ки ҳамин нарх 119000 қариб дорен, ина занг бизанен, ҳамин рақамҳои ватсап ахираш 4 та 5 да муроҷиат карда бигирен. ва баъдан дар аму комментар нависен мошинои қимат навор кунем ё ин ки не. ҳастанд нафаре ки яъне ки ба хотири мошинои камтар қимат тамошо мекунанд, ҳамин 100000 боло. боша, агар нависен, мо далчи бо навораи баъдина пешниҳод мекунем бачаҳо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. BMW 5 ҳастае ки соли баромад 2005 сол. дар шаҳри Душанбе, краскаи сирх, состояние соз. 66000 сомонӣ дизелай. моториш 3 коробкаш автомат, дискои фасони зур, балонои зури бад. нав да хулас. кондитсионер кор мекунад, балонош нав мега, аккумулятор нав. хоб полировка нав, фақат мегири ёмбо мезани, мошина ҳай мекунӣ мега. 66000, салон кожа, краскаи сафед, ҳолати хуби техникӣ нахаду. рақамҳои ватсап 4 та 1. занг занен бачаҳо азиз. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class ҳастае ки соли баромад 2010 дар шаҳри Душанбе 150000 сомон нарх. ҳамин мошин дар аблошка мондагӣ буд. мақсад нарх аз 17000 сум сар мешавад. гуфтем 14 мошин. бензини холӣ, моториш 3.5 автомат. рақамҳои 559 да занг занен. мошинча японский мега, беҳтарин мошин. ҳуҷҷати солона утилизатсия дорад. бо савдои хубам мешавад. 150000 сомон. Мерседеси E-Class-и солҳои баромади 2010. маълумоти пурра оиди мошин боз арзон меша намешава, яъне ки алиш меша намеша, рақамҳои 559 да дӯстон занг бизанед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ.
хундай аванте ҳастае ки соли баромад 2008 сол дар шаҳри душанбе бо нархи 78000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини холӣ, моторш 1.6 коробкаш автоматика. инами састаяни кузов тоза, аванте вагон якм даста мега, комплектатсия мошин фулай, 4 баллони нав, мотор, коробка ходовой, сатҳоиза, техас мотор 3 моҳа то 13.09.2024 дора бачако. 78 мегам боз савдои хуб мешавад. салон кӯжак, краска тоза, савдо дар назди мошин бошад дар шаҳри душанбе. муомилаи хуб хулас мекунанд. беҳуда занг назанед. бачако, навор тамом шид. касоне ки навора то охир тамошо кард, ҳатман нависен ки мо то охир тамошо кардем. яъне ки нафарои бисёр тамошо карда бошад то охира, мо далши навора дароз мекунем да. номеро барои реклама кардан замин, мошин, хона чизе боша рӯи кин рекламаш мекунем, фурӯшам мегузорем. хоҳишай ҳаматон бардора лайкора дар ҳамин навор бизанед. дар канали мо Савдо ТВ подписатсия кунен. навори баъдна худо хоҳад боз хонаҳо мешавад. тамошо кунен. дар комментария фикротон нависен. навор маъқул шид ё не? ҳатман нависен. интизорем бачаҳо. хайр худтон эҳтиёт кунед.